دوستان سلام علیکم. روزی همگیتون بخیر باشد. انشالله همه کسا خوب هستین، سلامت هستین. و امروزه با مهمونای تلفن‌های شما امید جان و شما باشند در کانال امید جان تکنولوژی قرار دارین. برای دستگیری دوستان ویدیو دا لایک می‌کنیم، در کانال ابونش شده می‌مونیم. حسابی دستگیری شما سبب میشه که ویدیو را بسیار کس پرسموندر کنند. و امروزه تما موجب تما پشت روسیه و تما است که مثلا باردارایی که مثلا در دیگه شهرها استایگان و мода бовар карда албатта заказ мекунад. Аввалаш раҳмати хума мақсад раҳмат ба он нафароне ки ай дига шаҳрҳо истода дар мо заказ мекунанд телефон ё ки дига намуд аксессуарҳо бошанд, ай дур истода, барои ки инам барои ҳама нест. ва муштоби одаме ки якум бор мебиша ё ки чанд бор дар телефон мебиниша, ҳамонро дида уҷаракай бовар карда гуфтига пул равон мекуниша. Мисол ҳар як таини мисол мечаша ай 10-15 ҳазор рубл болай. Аввалаш раҳмати калон ки бовар кардем ва мақсад моро бовар карда заказ кардем. Ман испаз иншаллоҳ ҳаракат мекунам што ба боварии шумо хиёнат накунам. Хоб, бардори азиз, нигоҳ кунед чӣ ки мебинед дар ҷа поштаҳои Россия ки рӯзи якум ва рӯзи дуюми моҳи январи соли 2024 ҷамъ шуда. Чӣ ки медонед дар вақти праздник поштаҳои Россия выходной гирифта доданд, ҳамаш официални выходной буданд ва поштаҳои Россия кор намекарданд. ва ҷа поштаҳое ҳастанд ки мисол дар ҳамин як-ду рӯз ҷамъ шид. Ҳамин рӯзи якум дуюмда бачаҳо масалан пошта заказ карданд ва ҳам поштаҳоро худо хоҳад имрӯз акум бурда месупорем, чун пошта Россия имрӯз кор мекунад рӯзи сеюм уже алакай. ва чиқар ки мебинед поштаҳоро ҳамаша тайёр кардаген, бачаҳо упаковка карда мондаган падарпош қати чиқар ки медонед падарпош қати ҳамаш ҷобаҷо карда мондаган. Мисол иҷа дар планшет қати дута чихола якташда мисол иниш бошад дута Samsung A14 Redmi Note 12S бардоро мошинка қати кадом намуд телефон дига так дута телефон A14 қати Redmi 12 Technospark 10 Pro A54. این телефонҳои ҳастанд ки мисол пошта Россия шудаган ва бардормо ай дига шаҳрҳои Россия истода заказ кардаган. ва чӣ ки медонем мисол ҳамаи бардорро дар Россия мисол кадоме ки дар Россия қарор дорад дар Москва нестанд ва имконияти омодан ба магазин бор надоранд ва ҳам ки заказ мекунанд. Ман ҳамин кор қатиян ки пошта Россия қати тақрибан 2 сол мешавад ки ближайши ба фикрам 2 сол мешавад. Моҳи соли гузашта баҳориё да сар гардидам ҳамин кора. Қариб ки ба наздики 2 сол мешавад ман пошта Россия телефонро мекунам дига ба дига шаҳрҳоро ва иншаллоҳ ҳамаш соғ саломат рафта расидага ва получат кардага. Мисол ҳамин бардорро шояд ози ранги шумо боре ҳамин видеоро тамошо кардастан, ҳам бардорам шояд ҳам видеоро тамошо кардастак. ва раҳмат ба ҳаматон бор дига ки шутоби ки дастгирӣ мекунед ва бовар карда заказ мекунед. Агар ки шумо хоҳиши заказ кардани ҳамин поштаҳоро дошта бошед, телефонҳои нава мисол оригинал 1 сол гарантия қати ҳамаша заказ кардан хоҳед, метавонед ки рақамое ки дар рӯи экран ҳаст муроҷиат кардан гиред 915 338 71 35. ва чиқар ки медонед дар магазин мо танҳо телефонҳои нав фурӯхта мешавад. чиқар бигем магазине ҳаст ки яке магазинои ба ҳисоб меравад ки дар шаҳри Москва ё ки дар территорияи Россия ба нархи арзон, ба нархи дастрас ба шумо телефон пешниҳод мекунад ва албатта ҳамаш наван 1 сол гарантияш қатия официални гарантия фақат дар мо телефонҳои нав глобални версияш мешавад. иншоаллоҳ мо ҳаракат мекунем ки то охира ҳамин қати шумо ҳамин телефонҳои нав хубтару беҳтар қати шуморо таъмин карда рафтан гирем. ва агар ки шумо ягон бор ҳадди ақал як борам бошад ай магазини мо яъне ки ай канали Умедҷон технология ё ки ай ман телефон заказ карда бошед, хоҳиш мекунем як бор фикротон дар комментар нависен ки мисол ман ҳамин шаҳр истодагӣ мисол дар ҳамин шаҳрам ва ҳам телефон заказ кардагим инақшоқ саломат рӯзи расидагӣ истифодаш бурӯсем гуфта фикротон дар комментар нависен. бениҳоят хурсанд мешам барое ки мисол баъзе бардорӣ ҳастанд ки мисол баробари шумо просмотр кардастан видеоро тамошо кардастан ва бигем ки вақте ки отзывҳои шуморо мебинад ва фикрҳои шуморо мехонанд дар комментария ва боваришон бисёртар мешавад. дар мо иншаллоҳ вай бардорам як телефона ба нархи арзонтар иншаллоҳ дастрас мекунам. ва албатта ки нав мо 1 сол гарантияш қати ба нархи арзон дастрас карданаш мумкин аст. ба ҳамин хотир фикрҳои шумо каме ҳам бошад барои пешрафти мо ва барои пеш бурдани мо барои яъне ки товарҳои нав қати мо шуморо таъмин кардан қати моро ба мо кӯмак мерасонад ва хоҳиш мекунам агар ки малолтон набошад фикротон дар комментар нависен ва мо дида комментариятон иншаллоҳ бо муҳаррирча тамошо мекунем. фикротон дар комментар нависен чӣ хел видео омад, бо чӣ хеле видео кунем, чӣ хел телефонро биёрем барои шуморо. албатта ҳамаш телефонои нава иншаллоҳ мо ҳаракат мекунем ки айқафҳои ҳамин чизо шавем ба хотири оне ки ҳар як коре ки мо мекунем ба хотири шумо ва шутоби ки шумода писанд бошад, яъне ки шумода маъқул бошад.
lekin gapim adabiy bashsan. Короче, اینیم خیلی گپ چه بچه‌ها امیدوارم که ویدیو با شما معقول شد و خدا خواهد این پشت روزی میبریم در پشت روسیه سعی رو تو جلگه میسپریم و امیدوارم که میرود سوق سلامت در دست شما میرسد و حتما که وقتی که همین فسیلیتاتون پالچت کردن خواهش میکنم باردارا پالچت کردن یک تا ویدیو کرده اگر ما در روان کنیم ما بنهایت خرسان بشویم что که اینا امید جان داده ما подсылкам палчат кардам инем кад телефон буд ина телефон соқ саломат омад дасти ман расид айҳана меша примерно обычно мегӯем ин телефони дастангии хитона телефона гирифтем сар кардем мисол ассалому алайкум ёки бардоро салому алайкум ма шаҳри питер мисол ина телефона ай умеҷон заказ кардам ина телефон соқ саломат омад дасти ман расид ина ози худофаз телефона мекушам нишонтон метиҳам ёки ҳамин хел як видео обращение мегӯям ёки видео отзыв карда агар равон кунем бенҳоят хирсан мешам ва хотироне ки мисол бо видеои шуморо дига бардоро мебинам ва боваришон нисбати мо зиёдтару хубтару беҳтар мешавад ҳазор раҳмати худо барои бовар кардантон як бор дига ва умедворам ки моро хуб дарк мекунед ба хотироне ки 3 рӯз бихадам буд мо ягон имконияте надоштем ки масъал посылкаҳоро шумода равон кунем. Саломат бошед дӯстон ва барои муроҷиат барои закази телефонҳо рақамҳо дар рӯи экран 915 338 71 35 бемалол муроҷиат кардантон мумкин аст. Магазини Realfon ҳама вақт дар хизмати шумо аст. Магазини Realfon дар ҳамаи телефонҳош реальный дӯстон. Саломат бошед то видеои дигар.